ассалому алайкум тамошобинони азиз, хуш омадед ба канали мо. Умедворам ки ҳамаи шумо хуб ҳастед. имрӯз якчанд подписчикони мо хоҳиш карда буданд ки як маротиба материалҳои дубайскира нишончиед тозаоша ва ҳозима королевский комбахтора хостум барои шумо нишон диҳем. аз бозори Корвон тарафи пажарка 012 деимрияд марҳамат метавонед бо хитон мустақилона омада бинед. ҳар касе ки мехоҳад ки мо доставка кунем, пас рақамое ки дар рӯи экран ҳаст ба ҳамин рақамҳо нависед. марҳамат бинед. ино чандан? 1300 сомон. Королевский бархтая заминаш? На, бине. Ино королевский бархат новинка. ҳозир аз дуртарак богирам. ишам 1300? 1300. Ай бабучко чи? 1,5 марҳамат. анаи пайлимошон 900 сомон. нархои донае дӯстони азиз бо дута сета гире бо арзон мешавад. ино ҳам медонед дубайский тозашай аз ино чанд сортай чи аз анами намуд материал ва чи аз ин ҳамино чанд сорт буромадагиай ва ие ки ҳози мо нишон додистем сорти аввалшай барое ки фурӯшанда худ шахсан бор мезана аз дубая барои он боршон тозая якум сорт. Ино чандан донада? 600 сомон будай донада. Чанд ранг дора вай сари ай индиски чанд метранд ба 3 метри. ина бине чақа хушрӯ. ина ҳамаш нигин бисёр рангои хушу дора. марҳамат. ана ино чандан? шифоно 700 сом дона. 700 сомони донада. Айна ино чи? Шолкам 650. Не, шолко 650 сомони. ана жакарда лавдомани. И жакардаотон чанди? 400 сомон. ана жакардао ранги фаранга я? фаранги ғавз 400 сомон. паплинатон чанда? 280 сомон. мехои паплино дорад. ана вай блестящ чёрный принц ай че? Чёрный принц якум сорта 800 сомон. якум сорт чёрный принц 800 сомони. дӯстони азиз ози чи хеле ки медонед якум сорт 1000 чанд шидагиай 1000 болои нархш. иҷада як дона монда блескдор бо 1000 чи чанд гуфте? 800 сомон. ана ино чи? Ино ҳам 600 сомон. 600 сомон. Королевский болош? Королевский. Ино ёшам аста 1200 сомон. 600 сомон. инаш чанд? 1300 сомон. 1300 сомон. Бароям арзон кардагим королевский нем. Королевский пешоша бинед. хе вишивка ҳа? хе Мабина тридио ҳаста. тридиотон чандай? 700 сомон. 700 сомон бо арзон мешавад. дӯстони азиз марҳамат. иҷа чанд ранг доштия? на Ҷаста бо инҷа будонам бурасиҷа. рангоша ҳозир ай бабучкотон чанда? Шапарако 350. 350 сомони шапарак. дӯстони азиз метавонед ино ваян паплини ламиражия.